дар пойтахт дар баъзе аз кӯчаҳо ана ҳамиён низ роҳҳошона иваз мекунанд. мақсади гап ки дар ин масъала гапи зиёдтира метавонед нанависед. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳед донистанд шумо аз Россия запрет дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи депортатсияҳо мекунад. ҳаракати нақлиёт дар шаҳри Душанбе тӯли 2 моҳ маҳдуд мегардад дар баъзе аз кӯчаҳо. бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади анҷом додани корҳои сохтмонӣ ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар баъзе кӯчаҳои пойтахт аз рӯзи 8 анами моҳ то рӯзи 30 сентябр маҳдуд мешавад. яъне ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе бо сабабҳои сохтмон ва таъмир кардани роҳҳо дар пойтахт дар баъзе аз кӯчаҳо мақсад ҳаракати нақлиёт маҳдуд мегардад. дар ин бора шуъбаи иттилоотӣ дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ба расонаҳо хабар додааст. гуфта мешавад ки тадбирҳои мазкур бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт зимни корҳои таъмирии асосии кӯчаҳои протоколӣ аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то кӯчаи Карамов андешида шудааст. дар робита ба ин ҳаракат мусофирбар ки тавассути кӯчаи Аҳмади Дониш яъне ки бо хиёбони Рӯдакӣ мегузарад бо кӯчаҳои Ҳамшафат равона карда мешаванд. дар нақшаи хатсайри нақлиёти мусофирбар муваққатан тағйирот низ ворид карда мешавад. нақлиётҳое ки мусофиркашонӣ мекунанд ана ҳамиён низ роҳҳошона иваз мекунанд аз сабаби баста шудани роҳҳо. ин буд як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон бигзаред, номерошон мебарояд занг занед, одамои боваринок бо нархи арзонтар шуморо граница мебаранд. як нафар нависонда: салом, ман 3 сол дар Россия будам. бо патент кӯдак дорам. гражданини Россия ҳаст. ҳозир Тоҷикистон омадагием. кай метавонем Россия равем? вақте ки дар Федератсияи Русия ҳастен ва ҳуҷҷатотон 100% ҳастед ва боз фарзанди шумо шаҳрвандии Русияро доштаи мисоли гап, дар ин ҳолат шумо бо кае ки дилхоҳ мехоҳед ба Русия сафар карда метавонед. Қосимов нависонда: салом, ака патенти ман 6 моҳи дигаш монда буд. ба Тоҷикистон омадам. метавонам рафта айсар патент карда? бале, мо гуфтем ки масъалаҳое ки 100% документҳои шумо имконияти ворид шудан ба Русиятон зиёдтар ҳастед. як нафари дигар нависонда: додарҷон, ман патент надорам. мешава граница нараму ҳамин хеле равам. мекунанд патент. ҳозир тибқи қарори нави президенти Русия бале метавонед равен, муроҷиат кунед ва документ кунед. то моҳи сентябра муҳлат ҳастед. Фарух нависонда: ака сарбаланд бошӣ. хела маълумотҳоро мефаҳмем. зинда бошӣ ака. зинда ва сарбаланд бошем. шуморам касе ки ақли хуб доред, торӣ мефаҳмед моро. Бураков нависонда: ассалому алайкум. ака донишҷӯи очни. август омада будам. август кишид. бояд граница гузарам ё не? мақсад 1 сол шава. чӣ мешава? учо ба қатъим. бале, мисол вақте ки 1 сол шид, як бор медуроен аз сари нав. Сулаймонов нависонда: як видеои бардуруғ 2 минута мекунӣ, 100 реклама мекунӣ. хай дар назари ҳамин ти бадбахт ки бардуруғ боша тамошо накӣ аввалош видеора. ва ман 10 бор дар ин масъала мегӯям ки реклама мекунам ё намекунам, ҳеҷ проблема ягон тайта нестай. мақсади гап ки дар ин масъала гапи зиёдтира метавонед нанависед. умуман дар ягон масъала шумо гапи зиёдтӣ нанависед, чунки мо аҳамият наметиҳем ва вақти худтона мегиред менависед. ин ҳамин қадар гап. Абдулҳай нависонда: салому алайкум ака. меган аэропортҳо бе документҳоро 3 рӯз манъ мекардиянд. ҳамин ростай ака? не, гап рост нестай. не ки баъзе чизҳоро причина кардастиянд. мисоли гап мегардонанд аз раис ё ки манъ мекунанд. ин чиз ба назари ҳама маълум аст. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. агар як штраф дошта бошӣ, Тоҷикистон бирай, бо Россия омадан метавонӣ? раҳмат. штрафа пардохт кунед, ба хотире ки пардохт накардан метавонад сабаб шава шуморо запрет бикунанд. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон.
меган даъваткунӣ ба хизмат пештар сар мешавад. Рост бошад? Не, ин гап асос надорад, рост нест. Хеле ки вақтҳои пештар буд, ҳамун хеле. Як нафари дигар нависондаи бедокумент. Агар дар реестр боши, депорт автоматически. Лучи проверка кун, ба ватан бира. Реестр автоматӣ депорт намекунад. Реестр муҳлат додагие ки то ҳамун муҳлата шумо коротона ҳал кунед. баъде ки муҳлаташ тамом шид, баъд депорт мешен. ба ҳамин хотир шумо дилпур бошен, вақт дорен. оли зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.